онҳоро пешвоз мегирем. Онҳо омаданд. аҳамият надде. худи ту чӣ фикр дорӣ? мо дастаи хубем? албатта, фақат ҳамин ки мо бояд тавре карда ба онҳое ки ба ин боварӣ надоранд исбот кунем. ё ки мо метавонем ба касе ҳеҷ чизро исбот накунем. мешавад тамоми умр. вале агар ҳамон қадар зудтар онҳо донанд ки мо дастаи беҳтаринем, беҳтар мешавад. ба ту маъқул мешавад, ба ман аниқ. ман қаблан панҷамро мо мегазам. метавонем. Kakos, kakos, kakos. мо туро дар оинаи нилгун дидем. корҳоят хуб аст? ҳамаш хуб аст, модарҷон. ой ҳамаш хуб аст. ин садои ба ёрӣ даъват кардан аст. медонӣ боз ки ба ёрӣ даъват кард ҳамоне ки дар он ҷо дармонда буд. шарикат чӣ мегӯяд? вай умуман ба ҳар ҳол хапак шумо аст. аз ҳамдигар хеле фарқ мекунед. духтари хушахлоқи қишлоқӣ аз оилаи деҳқон. бо як қалоби кӯчагарди шаҳрӣ. ман дуо мекунам ки ту ба хона дар хотир баргашта дор ки иттифоқи мустаҳкам аз рӯи принсипӣ ё ту ҳақ ҳастӣ Модар! ва ё ту хушбахт ҳастӣ сохта мешавад. боғӣ кардани Айна! энергияи худ барои обу тоб ёфтан даҳшатнок нест. азизам, ту намонда истодаӣ ки ман Ман гап мехоҳам занам. ки вай маро Ӯ бинад. метавонад ҳарду хайр майлаш, ман кори бисёр ҳамааш дорам. хуб мешавад. Майлаш, фақат духтар. ҳамин ки ба ту Барои кори худ. навлозим. аниқ дӯстатон таваккал медорам. карда ҳамон китоби ёддоштҳоро ёб духтар. пагоҳ боду ҳаво чун ҳар вақта мешавад. ҳамаи намудҳо. эълон мекунем ки тавсеяи деринтизори тундратауна дар ҳоли оғоз аст. сокинони маҳаллӣ аз сарнавишти минтақаи худ хавотиранд. аммо имрӯз мо ихтилофоти худро яксу гузошта дар шабнишинӣ бахшида ба садсолагӣ ҷамъ меоем ки дар он китоби ёддоштҳои Рисеевич бори аввал дар 100 соли пас аз ҳамлаи ғаразноки хасандагон пешниҳод карда мешавад. китоби ёддоштҳои Рисеевич ки лоиҳаи деворҳои унсуриро дар бар мегирад, аз ҷониби Абанезер Рисеевич навишта шудааст ки ҳамон ширкати бурдарасонии хӯрок. ёддоштҳои Рисеевич. таърихи ёддоштҳои Рисеевич. инро доред. шаҳри ҳайвонот 100 сол пеш таъсис ёфта буд ва ҳамон вақт ҳамлаи аввалину охирини мор анҷом ёфта буд. сангпӯшт қурбонӣ шуд. вай хизматгори оилаи Рисеевич буда мехост пеши роҳи мореро ки китоби ёддоштҳои Рисеевичро дуздиданӣ буд бигирад, вале аз неши марговари мор ба ҳалокат расид. баъди ин воқеа ҳамаи морҳо аз шаҳр баромада рафтанд. аммо ман боварӣ дорам ки яке аз ин морҳо баргашта меояд. аҷоибии кор дар он аст ки вай шалвори якпоя пӯшида меомада бошад ва ё ҷуроби дароз. мегӯӣ ки ҳақиқат бурда аст. посухи ман. анаҳа аллакай беманзиқ шудем. бошин ки мо таъқиб кардем аз ҳамон ширкати ба 100 солагӣ хизмат мекардагӣ будааст. ту инро аз китоби худат хонди охир мадар? гӯш кун. морҳои заҳрдор аллакай кӯшиш карданд ки китоби ёддоштҳои Рисеевичро дузданд. шояд онҳо барои анҷом додани ин морҳо аз рӯзи азал ба шаҳри ҳайвонот бинии худро халонданд. умуман онҳо бинӣ дошта бошанд. мо be in ham дар рӯйхати сиёҳ афтодаем ва боз питсаро ҳам оварданд. хулоси гап